ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. гузориши навбатии мо аз ҷараёни бозиҳои лигаи олӣ пешниҳоди шумо мешавад ва ёдовар мешавам ки рӯзҳои 29 ва 30 июн тибқи нақша бозиҳои ба таъхир андохташудаи даври панҷуми лигаи олии футболи тоҷикистон бо иштироки дастаҳои лигаи олӣ баргузор мегардад. ҳамагӣ 5 рӯз пештар аз ин дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва ҳамчунин куктоши ноҳияи рӯдакӣ ба масофи ҳам омада буданд дар даври 14-уми рақобатҳо ва инак бо гузораи 5 рӯз дигарбора ин ду дастаҳо дар майдон рӯ ба рӯи ҳам саф мекашанд. имрӯз чӣ тавре ба шумо болотар ишора кардам, бозӣ ба таъхир андохташудаи даври панҷуми рақобатҳо дар лигаи олӣ баргузор мешавад ва дар ҷараёни яке аз онҳо дастаҳои куктош ва клуби марказии варзиши артиш ба масофи ҳам мераванд. ибтидо биёед ба ҳайатҳо таваҷҷӯҳ кунем ва шурӯъ мекунем аз дастаи куктош. Абраҳам Одонкор дар хати дарвоза рақами 1, футболбозоне ки дар хати дифоъ ҳастанд. Сорбон Ғиёсов рақами 74, рақами 17 капитани даста Аҳтам Холбоев, рақами 20 Муҳаммад Камол, рақами 2 Сулаймон Собиров. ним муҳофизатгарон рақами 10 Собирҷон Холматов, рақами 7 Муҳиддин Одилов, рақами 15 Фарух Каримов, рақами 6 Анани Ҷулиус Кваси. ҳамлагарон рақами 9 Азизбек Султонов, рақами 11 Сундая Лонжисон, сармураббии даста Аҳлиддин Турдиев. ҳайати дастаи артиш дар хати дарвоза рақами 39 Суробхуҷа Юсупов, футболбозони хати дифоъ рақами 3 Бахтиёр Азимов, рақами 4 Иззатулло Рӯзиев, рақами 14 Бакинде Билонг Ҷерард, рақами 5 капитани даста Комрони Мирзохон. ним муҳофизатгарон Хуршед Тимур Ҷураев, рақами 10, рақами 17 Исроил Холов, рақами 6 Шероз Шарипов, рақами 21 Вайсиддин Сафаров ва ҳамлагарон Жан Гатен, рақами 33 ва рақами 18 Абдулло Шарипов, сармураббии даста Шамсиддин Қосимов. ба ҳисоб меравад гурӯҳи доварон дар ҷараёни бозии имрӯза таҳти роҳбарии Абдулло Давлатов кор ва фаъолият мекунанд. ӯ аз ноҳияи шаҳри нав аст ва ӯ дар канорҳо Рустамбек Хуҷаев аз ноҳияи Қубодиён ва Парвизи Яқубҷон аз шаҳри Ҳисор кӯмак мерасонанд. довари эҳтиётӣ Гулумроди Саъдулло аз шаҳри Душанбе аст. нозири доварон Диловаршоҳ Орзуев аз шаҳри Ҳисор ва комиссари бозӣ Шавкат Аҳмадов аз шаҳри Душанбе. бозӣ дар варзишгоҳи Нефтяники ноҳияи рӯдакӣ баргузор мешавад ва умедвор мешавем ки дастаҳои артиш ва куктош барои мо шумо як бозии хубу диданиро пешниҳод мекунанд. инак интизори садоиштаки довар ҳастем то ин ки аз оғози рақобати имрӯза мо шуморо дар ҷараён гузорад. бо ҳамин садоиштаки Абдулло Давлатов баланд шуд ва аз маркази майдон футболбозони дастаи артиш бозиро шурӯъ карданд. имрӯз онҳо бо пироҳанҳои ранги сафед ва шортҳои сабз ба майдон баромаданд. дастаи куктош бошад ба пуррагӣ бо пироҳанҳои ранги зарди худ ки пироҳанҳои хонагӣ барои ин даста ба ҳисоб меравад рақобатро оғоз намуд. ҷараёни ин бозиро барои шумо бинандагони гиромӣ ман Парвизи Маҳмадовин шарҳу тавзеҳ медиҳам. 5 рӯз пештар аз ин ҳам бозии байни худи ин ду даста ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бо иштироки дастаҳои мазкур сурат гирифта буд барои шумо шарҳу тавзеҳ дода будам ва фикр дорам аз он бозӣ то ин рақобат худи шумо ҳам агар аҳамият дода бошед ба ҳайатҳои ҳарду даста пас таваҷҷӯҳ кардед ки андаке тағйиротҳо ҳаст, зеро дар ҳайати дастаи куктош мо яке аз лидерони асосии ин даста ва яке аз беҳтарин футболбозони ин мавсим дар ҳайати бошгоҳи мазкур Алишер Шукуровро намебинем. Алишер Шукуров ки дар ҳамон бозӣ пеналти дар дақиқаи 95 таъин шударо ба гол табдил дод, имрӯз бевосита ба ҳамдастояш дар майдон кӯмак карда наметавонад. сабаби асосии ин албатта шумораи кортҳои барзиёди зарди Алишер Шукуров аст ки теъдоди онҳо ба 5 расид ва ба ин тартиб ӯ акнун ҳуқуқ надорад дар ин бозӣ иштирок кунад. ва ба ҷои ин футболбоз дар ҳайати асосии дастаи куктош аз ибтидои рақобати имрӯза бозигари ҷавон Фарух Каримов ба майдон баромадааст. дар ҳайати дастаи артиш бошад ду тағйирот аст. дар ин бора шояд каме бадтар гуфта мегузарем. Сулаймон Собиров дар ин мубориза хеле ҳам хуб ҳаракат кард ва футболбозони дастаи артиш кӯшиш карда истоданд ки пешроҳи ҳуҷуми ҳаримро бигиранд. Исроил Холов ба Собирҷон Холматов иҷозат намедиҳад ки ин ҳуҷумро давом диҳад ва бо ҳамин тӯб ба Холматов расида аз майдон берун шуд. хуб, дар ҳайати дастаи артиш ду тағйирот аст ба фарқ аз ҳамон бозӣ. имрӯз мо аз ҷумла Комрон Иброҳимов дифоъгари канории дастаи мазкурро дар рафти рақобат намебинем. ба ҷояш Исроил Холов аз дақиқаи аввал ба майдон баромад. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи куктошро мумкин буд бубинем, вале ин ҳуҷум бартараф карда шуд. Шероз Шарипов партофти тӯб ба Жан Гатен, Аҳтам Холбоев, Ҷулиус Кваси,
ва инҷо акнун пас хато иҷро мешавад. ва футболбози дигаре ки дар ҳайати асосӣ иваз шуд, ин ҳамлагар Хуршед Абдуллоев аст, ки имрӯз акнун ба қатори бозигарони эҳтиётӣ гузаронида шуд ва ба ҷои ӯ аз дақиқаи аввал Абдулло Шарипов ба майдон баромадааст, ҳамлагари дигари ҷавон дар ҳайати дастаи артиш. чӣ тавре медонем, иҷрокунандаи вазифаи сармураббии даста Шамсиддин Қосимов ишора кард баъд аз ҳамон бозӣ ки бо вуҷуди ҳунарнамоии хуб андаке дар охир иштибоҳ буд, пеналтии таъин шуда тақдири ҳамон рақобатро ҳаллу фасл кард. Исроил Холов аз автолу тӯбро ба бозӣ медарорад. Холматов хато мекунад дар ин маврид. Шероз Шарипов, Исроил Холов, партофти тӯб аз сӯи ӯ, мубориза давом дорад. Жангатен фурсат пайдо мекунад ё на? Гол ҳам мезанад, аммо пеш аз он ки гол зада шавад, аллакай қоидаи бозӣ вайрон шуда буд аз ҷониби Жангатен. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро. Исроил Холов партофти тӯбро анҷом дод ва дар ин мубориза муқобили дифоъгари марказии дастаи Куктош чӣ тавре мебинем, зидди Муҳаммад Камол қоидаи бозиро Жангатен вайрон мекунад. бархурди бисёр ҳам ҷиддӣ байни ду футболбоз. ва бубинед ки дар ин лаҳза акнун ҳар ду ҳам бо ҳам мубориза доштанд. Сундай Алон Жисонг ба Комрони Мирзохон ва ҳамчунин сардовар Абдулло Шарипов эътироз баён карда истодааст, аммо маълум аст ки дар ҳамон ҳолат дар муборизаи байни худи ин ду футболбоз чунин ба назар расид ки ҳар ду ҳам аз ҳамон як меъёрҳои муайян шуда андаке дуртар рафтанд. дар варзишгоҳ шумораи мухлисони дастаи Куктош ҳоло дар ибтидои бозӣ чандон зиёд нест, аммо баъзе аз қарорҳое ки довар бароварда истодааст дар ибтидои бозӣ аллакай баҳсҳоро ба вуҷуд меоранд ва садои норозигии мухлисон ҳам дар ҳамин лаҳзаҳо зуд ба гӯш менасад. инҷо албатта офсайд ба қайд гирифта шуд, ҳамин ҳолатро ба эътибор гирифтан лозим аст. Муҳаммад Камол ва Жангатен бо ҳам мубориза бурданд. Муҳаммад Камол ишора мекунад, дактар Жангатен ишора мекунад ки Муҳаммад Камол аз қафо ба паси сари ӯ яъне андаке осеб расондааст. боз як партофти тӯб ба хатти ҳамла ва бубинед ки Сулаймон Собиров дар ин мубориза тавонист ки муваффақ шавад, аммо тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи артиш мегзарад. Исроил Холов, Абдулло Шарипов, Вайсиддин Сафаров, Исроил Холов, партофти тӯб аз сӯи ӯ ба самти Шероз Очилов, мубориза давом дорад ва бубинед ки дар ин ҳолат ҳоло ба пуррагӣ ин ҳуҷумро футболбозони дастаи Куктош бартараф накарда буданд ва дар ниҳояти кор аз уддаи ин вазифаи худ онҳо баромаданд. инҷо акнун Сундай Алон Жисонг дар мубориза бо Бакинде Билонг Ҷерард қоидаи бозиро вайрон кард. ба бозие ки боштук ин ду даста 5 рӯз пеш аз ин буд, агар боз ҳам баргардем, пас бояд бигӯям ки дар қисми якум дастаи Куктош нисбатан беҳтар бозӣ карда буд, дар қисми дуюм дастаи Артиш ва дар ҷараёни нимаи дуюм чанд дафъа вазъиятҳои хатарнокро дарвозабони дастаи Куктош Абраҳам Удонкор бартараф кард. аммо дар поёни ҳамон рақобат дар дақиқаи 94-ум Бежан Нишонбойзода дар мубориза бо Азизбек Султонов қоидаи бозиро вайрон кард. Дар дохили ҷаримагоҳ пеналти таъин карда шуд ва пеналтиро ҳамон тавре ки дидем Алишер Шукуров бехато иҷро кард ва се имтиёзи бисёр муҳим ва гаронарзишро барои дастаи Куктош дар ҳамон бозӣ тақдим намуд. ин муҳофизатгари даста Куктош қабл аз оғози даври навбатӣ бинандагони гиромӣ дар зинаи дуюми ҷадвали мусобиқа аст.
шумо акнун тасаввур кунед, дар 4 даври аввал Куктош ягон имтиёз ба даст наовард. 0 хол дошт. Вале баъдан онҳо бо омадани сармураббии нав Аҳлиддин Турдиев якбора анамин гуна дар мавқеъгирӣ дар ҷадвали мусобиқа нишондиҳандаҳои баландеро соҳиб шуданд. Жангатен, Шероз Шарипов, партофти ту ба сӯю ва дар ин мубориза чӣ тавр мебинем Абраҳамодон кор тӯбро ба даст меорад. Дарҳол партофти тавили ту ба дохили ҷаримагоҳ ва дар ин ҷо акнун довар маҷбур аст бозрафти бозиро манъ кунад. Корти зард ба Сундай Алонжисонг. بیاید بار دیگر ببینیم. اینجا مکنون در صحنه‌های تکراری اگر اهمیت داده باشید بینندگان گرامی آنقدر برخورد جدی هم نیست. اندکی رسیش بود ولی اون برای افتیدن دروازه‌بان و پرسیدن کارت زرد یا نشان دادن کارت زرد اصلا لایق نبود این حالت. дастаи артиш боз ҳам мисли рақобати қаблӣ бо се дифоъгари марказӣ бозӣ мекунад. Иззатулло Рӯзиев, Бакинде Билонг Ҷерард ва Комрони Мирзохон дар хатти дифоъи марказ ҳастанд. Аз канори рост Исроил Холов ва аз канори чап Бахтиёр Азимов онҳоро пайваста дастгирӣ мекунанд. Дар марказ Хуршед Тимурҷураев бо ҳамроҳии Шероз Шарипов бозӣ доранд. Ҷулиус Кваси тӯбро гирифт, ҳамдастояш ҳоло кӯшиш мекунанд. Муҳаммад Камол бо тӯб, Сулаймон Собиров ва тӯбро ба маркази майдон равон мекунад. Сулаймон бархурди навбатии бисёр ҳам ҷиддӣ дар маркази майдон ва чӣ тавре мебинем довари марказ боз ҳам аз табибон хоҳиш карда истодааст ки ба майдон боранд. рости бинандагони гиромӣ бозии қаблие ки бо иштироки ин ду даста буд бисёр ором бидуни баҳсҳои ҷиддӣ сурат гирифт ва дар умум шояд аз камтарин бозиҳое буд ки аслан он ҷо мо ҳамин гуна баҳсҳоро надидем дар лигаи олӣ. ва дар рафти ҳамон бозӣ танҳо як корти зард нишон дода шуд, он ҳам ба Алишер Шукуров. ва бинед ки дар ҷараёни бозии имрӯза аллакай дар рафти рақобат мо шумо дида истодем ки чӣ гуна баҳсҳо ба вуҷуд омада истоданд. ҳамаи он дар 10 дақиқаи аввали рақобат. Васидин Сафаров партофти ту ба сӯи ӯ, зарбаи бисёр ҳам хатарнок ва бубинед ки ту ба тири дарвоза расида бармегардад. Абдулло Шарипов зарбаро иҷро карда буд. Билонг Ҷерард боз ҳам ӯ бо ту акнун партофти навбатӣ аммо натиҷа намедиҳад. Васидин Сафаров мубориза давом дорад. довар иҷозат медиҳад ки рафти рақобат давом ёбад. Хуршед Тимурҷураев ҳам ба майдон ворид шуд. Сулаймон Собиров ва тӯбро аз майдон берун карда истодааст. бори дигар мебинем лаҳзаи хатарнокеро ки чанд лаҳза пештар аз ин ба вуҷуд омад. фурсати бисёр ҳам хуби зарбазанӣ. Абдулло Шарипов зарба мезанад, аммо тӯб ба тири дарвоза расида бармегардад. Холматов тӯб ба даст расид дар ин ҳолат, аммо довар чӣ тавре мебинем ҳоло аҳамият надода истодааст. ва чӣ тавре мебинем байни мураббиёни дастаи Куктош ва ҳамчунин довари чаҳороми рафти рақобат Гулмуроди Саъдулло баҳсҳо ба вуҷуд омада истодааст. такроран таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат. албатта
дар ин ҳолат баҳси зиёд кардан лозим нест. тӯб ибтидо ба зонуи комрони мирзохон расид, баъдан ба дасти ӯ, яъне метавонем бигӯем ки чандон ҳолати баҳсноки ҷиддӣ нест инҷо. Танҳо расиши тӯб ба даст ин як ҳолати маъмулӣ ҳам ҳаст дар ҳамин гуна мавридҳо. баъзан вақт гӯем ҳангоми ҷаҳидан ё ҳамин гуна ҳаракат кардан бо пой як дасти футболбозон дар ҳаво меистад. наметавонам бигӯям ки ин ба пурраги бозӣ гӯем расиши тӯб ба даст дар як ҳолати табиӣ буд, аммо ба ҳар ҳол наздик ба он маънидод кардан мумкин аст ин вазъиятро. боз як имконияти дигар барои футболбозони дастаи артиш ва монтавре ки мебинед зарбарост иҷро мешавад бо сар ва дарвозабон Абраҳам Одонкор ин ҳолатро бартараф кард. Иззатулло Рӯзиев зарба зад. ҳуҷуми ҷавобии футболбозони дастаи Куктошро мебинем. имконияти бисёр ҳам хуб Муҳиддин Одилов ва шонси аввалини бисёр ҳам хуб барои бозигарони дастаи Куктош, аммо Муҳиддин Одилов шонси бисёр хубро аз даст медиҳад. ҳадди аққал зарбаи рости ин легионерро интизор будем дар ҳамин ҳолат, аммо зарбаи рост ҳам сурат нагирифт ва бубинед се дифоъгари дастаи артиш якбора танҳо ба самти ҳамон футболбозе таваҷҷӯҳ мекунанд ки тӯб ба ӯ рафта истодааст ва бозигари дигарро озод мемонанд. партофти тӯб аз ҷониби Ҷулиус Кваси ба Муҳиддин Одилов ва Одилов бошад зарбаро хато мезанад. Лонжисон ҳангоми пас додан хато кард. Шероз Шарипов партофти тӯб ба сӯи ӯ, Жангатен бо тӯб гузариши ӯро мебинем ва Муҳаммад Камол бисёр бозии хубе нишон дод дар ин ҳолат. баъдан бархӯрд байни ин ду нафар ва Муҳаммад Камол дар ин ҳолат довари канорӣ ишора карда истодааст ки хато кард. хуб мебинем ин муборизаро. боло довари канорӣ ба Анани Ҷулиус Кваси, ҳамчунин чанде аз футболбозони дигари дастаи Куктош мехоҳад фаҳмонад ки чаро қоидаи бозӣ аз сӯи футболбози дастаи Куктош вайрон шуда ҳисобида шуд, на аз сӯи бозигари дастаи Артиш. Бахтиёр Азимов дар назди тӯб. партофти тӯб ва дар ин ҳолат дарвозабон Абраҳам Одонкор бисёр ҳам хуб бозӣ кард. сари вақт аз мавқеи худ тавонист андаке пеш баромада тӯбро ба дасти худ гирад ва бо ҳамин хавфу хатарро аз назди ҷаримагоҳи худ дур кунад. Сулаймон Собиров дар ин ҳолат тӯбро дар майдон нигоҳ дошта наметавонад. Жангатен Байсиддин Сафаров партофти ҷавобӣ ӯ ба самти Жангатен буд, аммо дар ин ҳолат штавре мебинед бозам Жангатен ба тӯб намерасад ва имкон нест ки ин ҳуҷумро ӯ давом диҳад. дӯстони гиромӣ, баробар бо ҳамин рақобат ҳамчунин дидури дастаҳои Равшани Кулов ва Регар Тадази Турсунзода ҳам ҷараён дорад. дар даври гузашта вақте ин дастаҳо дар як рӯз бо ҳам бозӣ мекарданд, охири рақобат яъне дақиқаҳои поёнӣ дар ҳар ду бозӣ бисёр ҷолиб сурат гирифт. дар бозии дастаҳои Регар ва Равшан дар дақиқаҳои 94-96 ду гол ба қайд гирифта шуд, ҳисоб 1-1 шуд. ҳар ду голро як футболбози дастаи Регар Фирӯз Қараев зад. ва дар бозии дастаҳои Куктошу Артиш, дақиқааш Артишу Куктош ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор шуд, онҷо пеналти дар дақиқаи 95 тақдири бозиро ҳал кард. Абдулло Шарипов ба канори чап пас медиҳад. аз инҷо акнун пас ба Хуршед Тимур Ҷураев ва ӯ дар оғоз бахшидани ҳамла хато мекунад. Ҷулиус Кваси, Муҳиддин Одилов, Азизбек Султонов паси ӯ ба ҳамдасташ идомаи ҳуҷумро бо иштироки футболбозони дастаи Куктош мебинем. партофти тӯб, аммо дарвозабон оромона дар ин ҳолат аз мавқеи худ берун мешавад ва тӯбро ба даст мегирад.
фурсати бениҳоят хуб акнун барои футболбозони дастаи Кӯктош ва бубинед ки дар ин мубориза 1-1 дарвозабон Сурабхоҷа Юсупов чӣ гуна хуб худро нишон медиҳад. Сундая Лонжисонг аз имконияти беҳтарин истифода бурда натавонист. Хатои дифоъгари дастаи артишро ҳам ишора карданам мумкин. Билонг Ҷерард ҳангоми баромадан ва мубориза бо футболбози ҳариф иштибоҳ кард ва бубинед дарвозабон Сурабхоҷа Юсупов чӣ гуна маҳорати баланди худро нишон медиҳад. Муҳиддин Одилов партофти тӯб ба сӯи ӯ. Иззатулло Рӯзиев хост ки тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун кунад, вале бо вуҷуди ин тӯб дар майдон боқӣ мондааст ё на? На. Дувар ишора мекунад ки дар лаҳзае ки Муҳаммад Камол бо сар зарба зад, аллакай тӯб аз майдон берун шуда буд. Зарбаи кунҷӣ, вале ин дафъа аз канори муқобил. Бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро. Бале, маълум аст ки акнун тӯб аз майдон берун шуда буд. партофти навбатии тӯб имконият аст ва чӣ гуна олӣ буд инҷо ҷаҳиши Муҳаммад Камол ва зарбае ки бо сар равон карду. бори дигар мебинем зарбаи бисёр ҳам хуб ва илова бар ин дарвозабон бубинед Сурабхоҷа Юсупов ҳам маҳорати волои худро нишон медиҳад. ҷаҳиши бисёр баланде дошт Муҳаммад Камол дар дохили ҷаримагоҳ. дар миёни легионерҳое ки ҳамин мавсим дар лигаи олӣ бозӣ карда истоданд, фикр дорам Муҳаммад Камол яке аз беҳтарин дифоъгаронам ҳаст. чанд дафъа дар барномаҳои таҳлилии шабакаи телевизионии варзиш ному насаби ӯ дар барномаи 90 дақиқа дар қатори беҳтаринҳои ҳафта ҷо гирифта буд. дар ҳайати рамзӣ албатта мо дида будем ки чӣ гуна бозиҳои хуби ӯро коршиносон қадр карда буданд. Ҷулиус Кваси маҷбур аст акнун ба қафо пас диҳад. Абраҳам Одонкор дӯстони гиромӣ, бояд ин нуктаро ҳам ишора кунам ки ғайр аз бозиҳое ки болотар ёдовар шудам, имрӯз 29 июн баргузор шуда истодаанд, ҳамчунин се рақобати дигар пагоҳ баргузор мешаванд, аз ҷумла бозии марказии давр Эсхата Истиқлол, Ҳосилот Хуҷанд ва ҳамчунин Файзканду Хатлон бо ҳам рӯбарӯ мешаванд. Билонг Ҷерард партофти тӯб аз сӯи ӯ ба ҳамлагари марказии даста Жангатен буд, аммо тавре дидем пеши роҳи ин партофтро зуд дифоъгарони дастаи мизбон гирифтанд ки аввалин шуда ба тӯб мерасад. дарвозабон дар ин ҳолат оромона акнун ин ҳолатро бартараф карда истодааст. Паси Каримов ба канори рост, аз инҷо ҳам дастояш бояд ҳамларо давом диҳанд. Муҳиддин Одилов дар мубориза бо ӯ ду футболбози дастаи артиш қарор доштанд ва тавонистанд ки аз назди ӯ тӯбро бигиранд. суратафзои бисёр ҳам хуби Абдулло Шарипов аз канори чап, ҳуҷумкунандаи дуюми дастаи артиш дар ҳафти бозии имрӯза Вайсиддин Сафаров бозам паси ҷавобӣ ба Абдулло Шарипов. идомаи ҳамларо мебинем. зарба мезанад Абдулло, аммо ин зарба тавассути садгузорӣ маҳкам карда шуд. дар муборизае ки буд акнун футболбозони дастаи Кӯктош муваффақ мешаванд. Азизбек Султонов пас медиҳад ба Сундая Лонжисонг, вале дар ин мубориза тавре дида истодаед Бакинде Билонг Ҷерард ин ҳолатро бартараф кард. Сундая Лонжисонг аз ҳамдастаи худ норозӣ аст ки паси мувофиқро дода натавонист Азизбек Султонов ва шояд эътирози дурустам дорад ба ҳамдастааш, зеро ишора карда истодааст ки на ба он тартибе ки ӯ мехост, на ба он суръате ки ӯ мехост пас дода шуд ва на ба он гӯем самте ки шояд ӯ интизор буд.
Жангатен дар дохили ҷаримагоҳ хеле муборизаи хуб бурда истодааст имрӯз ва бубинед чӣ гуна ба танҳоӣ ба дифоъгарони марказии дастаи Куктош мушкилӣ эҷод мекунад Жангатен. ҳолате ки акнун қоидаи бозӣ вайрон шуда аз сӯи футболбози дастаи Артиш Комрони Мирзохон бо баргаи зард ҷазо дода мешавад. кӯмаки тими мерасонанд ҳоло ба Собирҷон Холматов. ӯ ҳам дигар бора фикр дорам ба майдон баргашта бозиро давом дода метавонад. бале маҳз худи ӯ зарбаи ҷаримавиро иҷро мекунад. аслан ба ӯ кӯмаки тими нарасонидан, танҳо об нӯшиду ба майдон баргашт. агар кӯмаки тими мерасонидан ӯ баъдан бо иҷозати довари марказ бебоис ба майдон баргардад. Холматов партофти ту ба сӯи ӯ ва дарвозабон Зуробхунҷаи Юсупов тӯбро ба дасти худ мегирад. хуб, расиши тӯб ба даст инҷо ба эътибор гирифта мешавад аз ҷониби Абдулло Давлатов. ва акнун мо норозигии Аҳтам Холбоев, капитани дастаи Куктошро дида истодаем ки ба ин қарори довар низ бо шубҳа менигарад. дарҳол футболбозони дастаи Артиш бибинед тӯбро ба бозӣ дароварданд ва баъдан зарба ҳам буд аз ҷониби Хуршед Тимурҷураев, аммо зарбаи хато. ва аз чунин гӯем истифода бурдан аз вазъияти стандартӣ хело норозӣ ҳам ҳаст Шамсиддин Қосимов, сармураббии дастаи Артиш. яъне ӯ умедвор буд ки шогирдонаш андаке бо ҷиддият, андаке гӯем бо таваҷҷӯҳи тамом аз ҳамин гуна имкониятҳо аз вазъияти стандартӣ истифода мебарад. тӯб аз майдон берун шуд ва танҳо баъд аз он Сулаймон Собиров зарба зад. аз авт тӯбро ба бозӣ медароранд. Жангатен хеле муборизаи хуб мебарад ва тӯбро нигоҳ медорад. Шероз Шарипов аз канор гузариши ӯ ирсоли тӯб. офсайд акнун ба қайд гирифта шуд ва бо ҳамин ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Артиш боз дошта мешавад. хуб, бинандагони гиромӣ, ҳоло 1 дақиқа танаффус эълон мешавад барои обнӯшии бозигарони ҳарду даста ва баъдан ҳарду дастаҳо боз ба майдон бармегарданду рақобатро давом медиҳанд. медонед дар ҳамин саҳнаи такрорӣ инҷо офсайдро мушоҳида намекунем. маъсалан ҳамин саҳнаи такрорие ки барои мо шумо пешниҳод карда шуд баёнгари он нест ки онҷо гӯем офсайд. 25 дақиқаи аввали рақобат сипарӣ шуд, баҳсҳои зиёде ба вуҷуд омаданд ва умедвор мешавем ки дар идомаи рақобати имрӯза ҳамин гуна ҳолатҳо дигар мушоҳида намешавад. хуб, як манзараи умумии зебоеро инҷо коргардони мо барои мо шумо пешниҳод карда истоданд. шурӯъ аз ҳамон лаҳзае ки дар осмон моҳро ба навор гирифтанд ва то ба дохили майдон ва сипас худи мухлисону алоқамандони футбол ки имрӯз дар варзишгоҳи нефтяники ноҳияи рӯдакӣ ҷамъ омаданд. варзишгоҳи мазкур он қадар бузург нест. баъд аз он ки дастаи Куктош ба лигаи олӣ баромад, боз ҳам гӯем корҳои таъмирӣ давом дошт ва ҳоло дар як намои бисёр ҳам хуб ва муҳимтар аз ҳама чаманзори бисёр хуб дорад. бозиро қабул карда истодааст, аммо дар ноҳияи рӯдакӣ ки аз ҳама ноҳияи сераҳолитарин дар Тоҷикистон аст, сохтмони варзишгоҳи бузург ҷараён дорад ва мумкин аст дар солҳои наздиктарин дастаи Куктош бозиҳои хонагии худро дар варзишгоҳи бузургу муҳташам доир кунад. чӣ тавре гуфтам, ноҳияи рӯдакӣ аз ҳама ноҳияи сераҳолитарин дар миқёси ҷумҳурӣ аст. албатта ба эътибор гирифтани шаҳри Душанбе, зеро пойтахт маъмулан дар ҳамаи кишварҳо серҷамъияттарин шаҳр ба ҳисоб меравад. мухлисони алоқамандони футбол ҳам кам нестанд дар ноҳияи рӯдакӣ ва шояд бозам дар бозиҳои баъдӣ мо теъдоди зиёди онҳоро дар
варзишгоҳ бубинем. як дақиқа вақте ки барои обнӯшӣ ҷудо шуда буд хотима меёбад. Дастаҳо баргаштанд ба майдон ва акнун дасти зарбаи озод Абраҳам Одонкор бояд тӯпро ба бозӣ дарорад. мушкил буд қабул кардани ин тӯб барои Собирҷон Холматов. Исроил Холов аз авт тӯбро ба бозӣ даровард ва дар ин мубориза Муҳаммад Камол ба Жангатен имконият надод. Иззатулло Рӯзиев. Як зарбаи дигар аз сӯи ӯ, аммо хело ҳам хато. қабл аз оғози даври гузашта, яъне даври 14-ум, ин ду даста дар ҷадвали мусобиқа ҳамсояи ҳам буданд, аммо баъд аз пирӯзие ки Куктош ба даст овард, бо 22 хол ба ҷои дуюм баромад. Шумора имтиёзҳои Куктош акнун бо Исхата баробар аст. ҳардуам 22 холӣ доранд, аммо аз ҳисоби ҷузъиётҳои иловагӣ акнун Куктош дар зинаи дуюм аст, Исхата ба зинаи сеюм поён фаромад. Равшани Кулоб дар зинаи чорум бо 21 хол дар зинаи панҷум, Фаизканди Восе ки дар даври гузашта ғалаба кард. имконият барои футболбозони дастаи артиш ба вуҷуд намеояд ва ҳамчунин дар ин мубориза Абдулло Шарипов зидди Муҳаммад Камол берун аз қоида бозӣ кард. хуб, артишиён бо ба даст овардани 17 имтиёз дар зинаи шашуми ҷадвал қарор доранд. 4 ғалаба, 5 мусовӣ ва 3 бохт. ба қайд гирифта шудааст ба артиш дастае аст ки хело голҳои кам мезанад. аз онҳо камтар Хатлон, Осилот ва ҳамчунин Хуҷанд гол заданд. аз ҳисоби кам гол задан ба дарвозаи ҳарифон дастаи артиш дар зинаи чорум аст. вале илова бар ин як ҳолати дигар аст барои дастаи артиш. онҳо хело голи кам ҳам сар медиҳанд. Истиқлол 6 гол сар додааст, артиш бошад 7 гол. маънои онро дорад ки дастаи артиш аз ин ҷиҳат албатта андаке беҳбудӣ ҳам дорад. барои мисол дар қиёс бо чанде аз дастаҳои дигар. барои мисол худи Куктош 19 гол сар додааст то кунун. вале ба ҳар ҳол бештари аз онҳо дар 4 даври аввал буданд. инҷо Исроил Холов барои ҳамдастааш акнун зарбаи кунҷӣ овард. Хуршед Тимур Ҷураев партофти тӯб ба сӯю Вайсиддин Сафаров. боз як ирсоли дигар, имконияти бисёр ҳам хуб пайдо мешавад ва офсайд ба қайд гирифта шуд барои Бакинде Билонг Ҷерард. ин бори дуюм аст ки футболбозони дастаи артиш ба дарвозаи ҳариф тӯбро равон мекунанд, аммо ҳарду маврид ҳам офсайд буд. дар ин ҳолат офсайд нест. ана акнун дар ин ҷо хуб шояд андаке ба ҳар ҳол Бакинде Билонг Ҷерард дар ҳолати нобозӣ буд, зеро агар аҳамият дода бошед дар лаҳзае ки партофти тӯб сурат мегирифт китфи ӯ каме наздиктар ба дарвоза қарор дошт. мушкил аст албатта баҳо додан ва дар ин гуна мавридҳо хулосабарорӣ кардан, аммо ана дар ҳамин ҳолат ҳатто гуфтанамон мумкин аст ки охирин дифоъгари дастаи Куктош андаке дертар аз дохили ҷаримагоҳаш берун шуд. Сулаймон Собиров партофти тӯб ба сӯю рост ба дасти дарвозабони ҳариф. Аҳтам Холбоев ин вазъиятро бартараф кард. бозигарони артиш
зуд тӯбро ба даст мегиранду кӯшиш мекунанд барои ташкил кардани ҳамлаҳои навбатӣ. холматов дар ин ҳолат акнун ӯ тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. توپ در میدان باقی ماند. اینجا مبارزه دوام دارد و فوتبالبازان دسته ارتش اکنون امکانیت بسیار خوبی رو پیدا میکنند. ژانگاتن پاس میدهد به عبدالله شریپوف و باز هم آفساید. بعد از صدای هشداری داور دیده و دانسته ضربه زدنی فوتبالباز دسته ارتش اینجا به نظر میرسد و حالا برای فهموندن این خطا عبدالله شریپوف رو به نزد خود دعوت میکند. عبدالله دولتوف ژانگاتن اگر اهمیت داده باشد امروز در مبارزه بنهایت خوب است. аут ва фоидаи футболбозони дастаи меҳмон. ҳоло исроил холов аз аут бояд тӯбро вобозӣ дарорад. исроил солҳои қаблӣ ба ҳайси дифоъгари марказӣ бозӣ мекард, махсусан дар ҳайати дастаи мунтахаби наврасон ва ҷавонони кишварамо, аз ҷумла дар чемпионати осиё ва чемпионати ҷаҳон байни наврасони то 17 сола. баъдан як муддат агар хато накунам дар ҳайати дастаи регартадас ҳам дар нақши дифоъгари марказӣ буд ва акнун дар ҳайати дастаи артиш бештар аз курси бозигарони эҳтиётӣ ба майдон меояд, вале имрӯз ба ҳайси дифоъгари канорӣ аз самти рост бозӣ карда истодааст. ва кинде билонг ҷерард бо тӯб хело ҳам ҳаракатҳои хуби ӯ меафтад, вале довар бовар накард. ҳуҷуми ҷавобии футболбозони дастаи кӯктош аксулҳуҷуми бисёр хуберо онҳо ташкил карда метавонанд. партофти тӯб ба канори муқобил холматов тӯбро қабул мекунад. паси ӯ ба ҷулиус кваси, партофти ҷавобӣ ба самти чап. ҳуҷум давом меёбад. ҷулиус кваси паси бисёрам хуб. азизбек султонов натавонист ки дар ин ҳолат акнун зарба занад. ҳуҷум давом дорад. боз як партофти дигар ва бо ҳамин акнун тӯб аз майдон берун шуда истодааст. довар иҷозат медиҳад ки бозӣ давом ёбад. Вайсиддин Сафаров партофти тӯб ба сӯи ӯ. ჟანგატენ дар мубориза муваффақ шуд ва баъдан бубинед ки Абдулло Шарипов ба ҳамдастҳои дигараш ишора мекунад. чаро шумо нестед? аммо онҳо бояд воқеан дарк кунанд ва фаҳманд ки чаро дар ҳамин гуна мавридҳо кӯмак расонида наметавонанд ба ҳамдастҳои худ дар хатти ҳамла. боз як партофти дигар ва бубинед дар аксари муборизаҳои як ба яке ки сурат гирифта истодааст бо дифоъгарон ჟანგატენ худро бисёр ҳам хуб нишон медиҳад.
партофти бисёр ҳам хуб аз сӯи нимуҳофизатгари ҷавони дастаи Куктош. инҷо мубориза давом дорад. Сундая Лонжисонг наметавонад ки дар ин мубориза ба ҳамдастаи худ тӯбро равон кунад. Иззатулло Рӯзиев ба ёрии тиббӣ ниёз дорад. ва бори дигар мебинем партофти тӯб аз сӯи Фарух Каримов буд. баъдан афтид Иззатулло Рӯзиев. мубориза давом ёфт. Сундая Лонжисонг хост пас яд, аммо дигар барои ӯ ҳам мушкил буд, зеро пешрои ӯро маҳкам карда буданд. тӯб дар дасти дарвозабони дастаи Артиш аст ва ӯ ҳоло акнун тӯбро ба бозӣ медарорад. ва ба Иззатулло Рӯзиев ҳам иҷоза дода шуд то ин ки ба майдон баргардад. имкониятҳои хуби голзанӣ барои ҳар ду даста буд бинандагони гиромӣ дар 40 дақиқаи аввали рафти бозӣ, аммо фурсатҳо истифода нашуданд. Ҷулиус Кваси хеле гузариши хуби ӯ аз канори чап, касе ӯро боз дошта наметавонад. баъдан пас ба дохили ҷарима гофт, вале дар идома чӣ тавре дидем аз назди Собирҷон Холматов тӯбро гирифтанд футболбозони дастаи Артиш. ҳуҷуми ҷавобии бозигарони дастаи Артишро мебинем. Абдулло Шарипов тӯбро аз даст медиҳад ӯ ва бо ҳамин ҳуҷуми футболбозони дастаи меҳмон ҳам ҷамъбаст шуд. дақиқааш аксу ҳуҷуми онҳо ҷамъбаст шуд. Сормон Ғиёсов, Фарух Каримов, Сормон Ғиёсов, боз ҳам Аҳтам Холбоев, Муҳаммад Камол, Ҷулиус Кваси, ҳуҷум давом меёбад. Сулаймон Собиров гузариши бисёр хуби ӯ. кӯмак лозим буд, андар якдигар бозӣ кардан мумкин буд дар ҳамин гуна мавридҳо, аммо ҳамдастааш он қадар хуб ба ҳуҷум пайваст нашуданд. Ҷулиус Кваси бисёр ҳам зебо инҷо бубинед. баъд аз як чархиш имкони нигоҳ доштан ва давом додани ҳуҷумро боз ҳам фароҳам меорад, аммо ҳамдастҳояш на ҳама вақт мисли ӯ фаъоланд. фишор ҳаст инҷо аз сӯи футболбозони дастаи Артиш ва бо вуҷуди ин бубинед Абраҳам Одонкор бо Аҳтам Холбоев наздик буд ки дар назди дарвозаи худ мушкилии калонеро ба вуҷуд оранд. инҷо хатои футболбозони дастаи Артишро мебинем ва довар ишора мекунад ки на чизе нест, мегӯяд Абдулло Давлатов ва ишора карда истодааст ки Сундая Лонжисонг бояд аз ҷои худ боло шавад. таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат.
шояд саҳнаҳои такрории дигарро интизор мешавем, аммо дар ҳамон саҳнаи такрории ягонае ки дар намудҳои тадриҷӣ барои мо шумо нишон дода шуд, дида шуд дар ҳамон лаҳза аслан бархурди ҷиддӣ нест. Шояд каме буд ҳангоме ки пои худро дароз кард Комрони Мирзохон, вале бозам онро мо шумо дуруст дида натонистем. Аслан ҳамон лаҳзае ки бархурд буд бо иштироки ин ду футболбоз. Ҷулиус Кваси боз як ҳуҷуми дигарро маҳз ӯ оғоз мебахшад. бибинед дар маркази майдон чӣ гуна амалҳои зиёдеро иҷро мекунад Ҷулиус Кваси. дар оғоз бахшидани ҳуҷумҳо хело саҳми калон дорад. Айсиддин Сафаров, Тимур Ҷураев ба ӯ пас медиҳад. инҷо акнун футболисони дастаи Кӯктош тӯбро ба худ баргардонида. дирӯз ҳайатҳои ҷавонони ин ду бошгоҳ бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд ва дастаи ҷавонони Кӯктош бо ҳисоби калони 9-0 бозии худро бохт ба дастаи Артиш. ва натиҷаи ҳайати ҷавонони дастаи Кӯктош хело ҳам бад аст, зеро онҳо дар ҷадвали мусобиқа инҷо ҳамон ҳолати қаблиро барои мо нишон медиҳанд. медонед ана акнун дар инҷо дида мешавад. дар инҷо дида мешавад ки Комрони Мирзохон аслан ба пои ҳариф зарба задааст. ва дар саҳнаи такрории охир ин чизро мо шумо хело хуб дидем. Шероз Шарипов ҳуҷумро давом медиҳад ва читавра мебинем акнун Абраҳам Одонкор тӯбро ба даст мегирад. ҳайати ҷавонони дастаи Кӯктош читавра гуфтам дар ҷадвали мусобиқа зинаи пеш аз охиринро ишғол мекунад. Файзкан дар зинаи охирин ва футболбозони ҳайати ҷавонони Кӯктош дар зинаи нӯҳум ҳастанд. гуфта мешавад ки тобистон дар назар дорам дар афзонаи гузариши тобистона онҳо мехоҳанд мураббии дигареро ба ҳайати ҷавонон ҷалб кунанд. партофти навбатии тӯбро мебинем. ин ҳолат бартараф шуд, аммо дар бозёфти тӯб футболбозони дастаи Артиш фаъол ҳастанд. вақти асосӣ дар қисми якум хотима ёфт ва танҳо 2 дақиқа вақт илова карда мешавад ба қисми якуми бозии дастаҳо. Шероз Шарипов, партофти тӯб аз ҷониби ӯ, зарбаи Абдулло Шарипов ва бо ҳамин ин хавф хатар ҳам бартараф шуд. Ҷулиус Кваси, Холматов наметавонад ки дар ин ҳолат ба тӯб расад. партофт бад набуд аслан, аммо суръати Собирҷон Холматов нарасид. ва шояд бо дар назардошти сину соле ки ӯ дорад ва он ҳаҷми бузурги корҳоеро ки анҷом медиҳад дар майдон, тақрибан бетанаффус дар ҳайат доимро мебинем. барояш мушкилам ҳаст дар ҳамин гуна лаҳзаҳо ба самти тӯб давида рафта расад ва онро дар майдон нигоҳ дорад. аут ба фоидаи дастаи Кӯктош аст. ҳамин ҳолатро бори дигар худи шумо бубинед бинандагони гиромӣ ва худатон акнун хулоса баровед. дар саҳнаҳои такрории охир, яъне саҳнаҳои дуюму сеюме ки барои мо шумо манзур гардид, онҷо дақиқан дида мешавад ки Комрони Мирзохон бо пои худ ба руни пои Сундай Алонжи Сонг аз қафо бар мехӯрад. намедонам зарба то кадом ҳад пуршиддат буд ё зарбаи қавиву хатарноке буд, аммо Сундай Алонжи Сонг афтид. мумкин аст андаке элементҳои ҳунармандӣ ҳам дар он дида шуда бошад, вале ба ҳар ҳол ӯ вазъиятро эҳсос кард, афтид, аммо пеналти таъин карда нашуд дар ҳамон ҳолат. ва ҳамин қисми якуми бозӣ ҷанбаст мешавад. мубориза зиёд аст, баҳсҳо ҳам зиёд ба вуҷуд омада истоданд, аммо мо шумо голро намебинем. дастаҳо ба танаффус мебаранд ва баъд аз чанд лаҳза бармегарданд то ин ки дар қисми дуюм боз ҳам ҳунарнамоии худро дар майдон давом диҳанд. бо мо бошед.
بینندگان عزیز و ارجمند ما برمیگردیم با ورزشگاه نفتیانی که ناحیه رودکی. اینجا بازی دور پنجمی به تأخیر انداخته شده در لیگ اولی با اشتراک دسته‌های کوکتوش ناحیه رودکی و کلوب مرکزی ورزشی ارتش از شهر دوشنبه صورت گرفته است. در قسم یکم مشاهده گل نشدیم، اما در میدان بازی بسیار خوبی فوتبالبازان هر دو دسته دیده شد. علاوه بر این بعضی از کمبودی و خطاها رو هم دیدیم و فکر دارم شاید در قسم دوم به همین گونه اشتباه‌ها راه داده نمی‌شود و ما شما واقعا یک بازی بسیار خوب دیدنی رو با اشتراک این دو دسته خواهیم دید. در حال ویران شدن قاعده بازی به نظر رسید و فوتبالبازان دسته کوکتوش ضربه استانداردی کار کردند. او در نزد توپ قرار دارد محیدین عادیلوف، فوتبالبازی که در قسم اول چندان فاول نبود. پرتافت توپ به سوی و ببینید که در این حالت هم این ارسال توپ آنقدر ثمره بخش نیست. با همین توپ از میدان بیرون میشود. از این دسته رو دیگر باره به شما شناس میکنم. از دسته میزبان آغاز میکنیم. ابراهام آدمکور در خط دروازه دسته کوکتوش است. فوتبالبازان خط دفاع سوربون غیاسов، احتم خولبویف، محمد کمال و سلیمان صابیرов هستند. نیم محافظتگران صابرجان خولماتов، محیدین عادیلوف، فاрух каримов, анани جولیوس کواسی، حملهگران عزیزبек سلطانов و سوندای لونجی سونگ. سرمربی دسته اهلدین تردیف به حساب می رود. خاطر جویگیری 4-4-2 او شاگردانش را به میدان برآورده است. سوندای لونجی سونگ البته در داخل جریمه است. اینجا جولیوس کواسی پرتافت توپ از سوی او هجوم دوام می‌یابد. سوربون غیاسов پرتافت نوبتی توپ و ببینید که توپ از همه گذشته از میدان بیرون برآمده ایستاده است. در این حالت بسیار پرتافتی خوب از جانب سوربون غیاسов از کناری راست دیده شد، اما هم دسته‌هایش شاید اصلا تیار نبودند برای چنین روشی هجومی دسته. از دسته ارتش در خط دروازه سوراپوجا یوسوپوف قرار دارد. فوتبالبازان خط دفاع بختیار عظیمов، عزت‌الله روزیев، بکینده بیلونگ جرارد و کامرونی میرزاخان و اسرائیل خولوف هستند. در عموم 5 نفر دفاعگران، 3 نفر آنها دفاعگران مرکزی عزت‌الله روزیев، بکینده بیلونگ جرارد و کامرونی میرزاخان، 2 نفر دیگر از کنار بختیار عظیمov و همچنین اسرائیل خولوف هستند. نیم محافظتگران خورشید تیمور جوراев، شیروز شریپov، وایسیدین سفرов و حملهگران ژان گاتن با همراهی عبدالله شریپov میباشند. شمس‌الدین قاسمov سرمربی دسته ارتش به حساب می‌رود. خیلی خوب مبارزه بود سوربون، اما در آخر توپ را در میدان نگاه داشته نتوانست. اگر به رفت قسم یکم بازی توجه کنیم، پس میتوانیم امکانیت‌های خوبی گلزنی رو برای فوتبالبازان هر دو دسته اشاره نماییم. مخصوصا سوندای لونجی سونگ چگونه یک به یک برآمد با دروازه‌بان، اما نتوانست از همان فرصت خود استفاده برد. علاوه بر این بعداً باز 2 ضربه دیگری خطرناک فوتبالبازان کوکتوش را دروازه‌بان سوراپوجا یوسوپوف برطرف کرد. بیلونگ جرارد دفاعگری مرکزی دسته ارتش این حالت را برطرف می‌کند. و در نوبت خود فوتبالبازان دسته ارتش هم امکانیت‌های خوب داشتند. در رفت قسم اول حتی خاطرمون هست ضربه اولین خطرناک و هجومی بسیار هم خاطرمون محض با اشتراک فوتبالبازان دسته ارتش بود که ضربه زده عبدالله شریپov به تیر دروازه رسیده برگشت. به فرق از بازی قبلی آنها که 5 روز پیشتر از این بود، روز 24 میلیون در نیمه اول ما وضعیت‌های خطرناک رو بیشتر دیدیم با اشتراک هر دو دسته. پرتافت نوبتی توپ و اینجا اکنون توپ از میدان بیرون شده ایستاده است. محیدین عادیلوف اکنون قاعده بازی رو ویران کرده ایستاده است. بار دیگر میتوانید ببینید ضدی وایسیدین سفرov در این حالت محض محیدین قاعده بازی رو ویران کرد. بعد از خاتمه بازی‌های دوری مذکور، بینندگان گرامی در لیگ اولی تنفس می‌شود. تا 28 ایول روزانه گزارشی تابستانه است. دسته‌ها میتوانند حیاتی خود را با جلب فوتبالبازان بازم مستحکم کنند. جولیوس کواسی از کنار چپ امروز در هیئت دسته کوکتوش هنرنمایی صابرجان خولماتov و همچنین سلیمان صابیرov نه آنقدر خوب است. مخصوصا خولماتov
бисёре аз мавридҳо имкониятҳои хубро истифода намебаранд. Азизбек Султонов, Муҳиддин Одилов бо тӯб. Сорбон Ғиёсов дар канори рост кушода мешуд, аммо партофт ба назди ҷаримагоҳ ба самти Сундая Лонжесон. Дар ин ҳолат акнун вайрон шудани қоидаи бозиро мебинем. зидди Азизбек Султонов штавре дидед. қоидаи бозӣ вайрон шуд. Бакинде Билонг Ҷерард пеши роҳи ӯро мехост гирад, аммо ба ӯ бархӯрд ва бо ҳамин қоидаи бозиро ин легионер вайрон кард. Муҳиддин Одилов боз ҳам дар назди тӯб аст. иҷозат дода шуд барои партофт, аммо ин ирсоли тӯб на он қадар хуб буд, вале зарбаи баъдӣ бисёр ҳам хатарнок менамуд. ва ҳамон тавре ки дидем, зарбаро Фарух Каримов иҷро кард. таваҷҷӯҳ кунед, такроран ба ин зарба на он қадар қавӣ, аммо ба ҳар ҳол аз паҳлӯи дарвоза гузашта рафтани тӯбро ҳам ба эътибор гирифтанамон мумкин аст. Каримов пас медиҳад ба марказ, ҳамонҷо футболбозони дастаи артиш тӯбро соҳиб шуданд. Шероз Шарипов ҳамдастҳояш фаулона ҳуҷумро давом додан мехостанд, вале ноком шуданд. Ҷулиус Кваси боз ҳам суръатафзои ӯ бисёр ҳам хавфу хатарро маҳз ҳамин футболбоз метавонад ба вуҷуд орад. Сундая Лонжесон зарбаи ӯ ба дарвозабон бармегардонад. дар рақобатҳои 1-1 читавро мебинед, Суроб Хуҷа Юсупов худро бисёр ҳам хуб нишон медиҳад. Комрони Мирзохон пеши роҳи ин ҳамларо гирифта натавонист. Ҷулиус Кваси бисёр паси хуберо ба Сундая Лонжесонг дод ва Лонжесонг бошад дар задани зарбаи охир, ҳарчанд гӯем комёб шуд, яъне зарбароз ҷони дарвоза равон кард, лек дарвозабон дар ин дуэл пирӯз баромад. ва Сундая Лонжесонг ҳам ишора карда истодааст ки чӣ ҳам кунам, чӣ ҳам аз дастам меояд, вақте дарвозабон дар ҳамин гуна маврид хело хуб бозӣ мекунад. хотиратон бошад, дар қисми якумам ҳамин гуна як шонси бисёр хуберо Сундая Лонжесонг аз даст дода буд. бори дигар мебинем, аз зовияи диди дигар барои мо шумо ҳамин ҳолат пешниҳод мешавад ва зарбаи задаи Сундая Лонжесонгро дарвозабон бартараф карда истодааст. баъд аз чанд лаҳза тағйирот бояд дар ҳайати дастаи артиш сурат гирад. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ барои баромадан ба майдон тайёрӣ мебинад Хуршед Абдуллоев. дар ин байн футболбозони кӯктош боз як ҳуҷуми дигар ташкил карданд, аммо ноком шуданд ва акнун инҷо вайрон шудани қоидаи бозӣ ба назар расида истодааст. зидди Хуршед Тимур Ҷураев чӣ тавре мебинед? дар ҳолати қаблӣ қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. Абраҳам Одонкор на он қадар зарбаи боваринок зад, аммо ба ҳар ҳол Ҷулиус Кваси тӯбро соҳиб шуд. партофти тавили тӯб аз сӯи ӯ ба самти Азизбек Султонов. Султонов инҷо дар мубориза муваффақ аст. тӯбро ба даст меорад. Сорбон Ғиёсов партофти тӯб аз ҷониби Сорбон натиҷа надод, аммо ҳуҷум давом меёбад. бошек футболбозони дастаи Кӯктош ва боз ҳам як зарбаи дигари хатарнок. ба ин дафъа Муҳиддин Одилов зарба мезанад.
муҳиддин дар қисми якум зарбаҳоро хато мезад, вале дар қисми дуюм ба ҳар ҳол шумо шоҳиди зарбаи рости ӯ шуда истодаем. ва бори дигар таваҷҷӯҳ кунед, Азизбек Султонов ба ӯ пас дод, Муҳиддин Одилов зарба зад ва Суроб Хуҷа Юсупов боз ҳам хело хуб тавонист ин зарбаро бартараф кунад. Ҷулиус Кваси оғози қисми дуюм бо бартарии футболбозони мизбон ба пуррагӣ ҷараён дорад. хело ҳамлаҳои хатарнок, вазъиятҳои зиёди гӯем қобили таваҷҷӯҳро дар назди ҷаримагоҳ маҳз футболбозии дастаи Кӯктош ба вуҷуд оварда истоданд. Боз як паси дигар, аммо Комрони Мирзохон тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ баровард. барои иваз кардани футбол боз акнун иҷозат дода мешавад. Хуршед Абдуллоев ҳамлагар ба майдон мебарад ба ҷои Абдулло Шарипов. ин ду нафар якдигарро доимо иваз мекунанд. баъзан вақт мебинем аз Хуршед Абдуллоев дар ҳайати асосӣ аст, баъзан вақт Абдулло Шарипов ва дар бозии гузашта барои мисол Хуршед Абдуллоев дар ҳайати асосӣ буд, баъдан Абдулло Шарипов ӯро дар рафти бозӣ дар дақиқаи 60 иваз кард ва имрӯз дар дақиқаи 56 ҳамин гуна тағйирот сурат мегирад. Сулаймон Собиров, Фарух Каримов, идомаи ҳуҷум бисёр ҳам хуб аст. Зарбаи навбатӣ ба дарвозабон боз ҳам дар мавқеи худ устувор. Сундая Лонжисонг зарба зада истодааст ва ҳоло илова бар ин ишора мешавад ки Сундая Лонжисонг дар ҳолати офсайд буд. дар ин саҳнаи такрорӣ бале мутмаин шуда намон мумкин ки офсайд вуҷуд дошт. паси бисёр хуби Муҳиддин Одилов ба канори рост. Азизбек Султонов меафтад. довар чӣ ишора мекунад? На, мегӯяд бозӣ бояд давом ёбад. то ба охир мубориза мебарад Анани Ҷулиус Кваси дар баробари футболбози дигари африқоӣ Бакинде Билонг Ҷерад ва бубинед дар охир хело фаулона бо дастонаш кор мекард. ҷо вайрон шудани қоидаи бозӣ ба таври возеҳ дида мешавад. Муҳиддин Одилов пас медиҳад, бисёр паси мувофиқ, имконияти олӣ. Азизбек Султонов зарба ва шонси беҳтарин аз даст меравад. имконияте ки метавонист боиси кушода шудани ҳисоб дар рафти рақобати имрӯза шавад. таваҷҷӯҳ кунед ба паси Муҳиддин Одилов. Одилов дар қисми дуюм комилан футболбози дигар аст. дар нимаи аввал ӯ хело сусту заиф буд, аммо дар қисми дуюм бубинед чӣ гуна дар баробари Ҷулиус Кваси фаъол шуд ва дар оғоз бахшидани ҳамлаҳо саҳми худро мегузорад. Азизбек Султонов бошад, ҳамон тавре ки мебинем аз ин имконияти олӣ истифода бурда натавонист. Майсиддин Сафаров
аут ба фоидаи дастаи меҳмон. боз як партофти дигарро мебинем ба наздикии ҷаримагоҳ, аммо ин вазъият бартараф шуд. Муҳиддин Одилов боз ҳам бо тӯб, суръатафзоии навбатии футболбози мазкур тавассути канори чап ҳуҷумро давом додан мумкин. Ҳамдастҳояш фаъолона ин ҳуҷумро дастгирӣ мекунанд. Сундаялон Жисонг, ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ Азизбек Султонов ба қафо пас медиҳад, аммо худи Азизбек дар ин ҳолат дар ҳолати офсайд будааст. мубориза давом дорад. футболбозони дастаи Куктош тӯбро ба худ баргардониданд ва Азизбек Султонов дар ин мубориза акнун зидди Хуршед Тимур Ҷураев қоидаи бозиро вайрон кард. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи артиш ва дар қисми дуюм бубинед аввалин вазъияти хатарнок бо иштироки онҳо танҳо дар дақиқаи 62 ба назар расида истодааст. Жан Гатен дар ин ҳолат дар мубориза комёб шуд бо дифоъгарони ҳариф ва баъдан зарба зад, аммо зарбааш баланду ноаниқ буд. хеле тӯбрабоии хуб аз ҷониби Бакинде Билонг Ҷерард, баъдан паси ӯ ва чӣ ишора мешавад? чизе нест мегӯяд дар ин ҳолат довари канорӣ ва баъдан довари марказ. аксулҳуҷуми бисёр хуб буд бо иштироки футболбозони дастаи артиш ва медонед ин ҳолат ҳам баҳсҳоро ба вуҷуд меорад. хо нохо савияи довари марказро баҳсҳо ва ҳолатҳои зиёде ки дар рафти бозии имрӯза ба вуҷуд омада истоданд зери шубҳа қарор дода истодааст. ба наздики Абдулло Давлатов довари марказ мебоист аз санҷиши охирин барои роҳ ёфтан ба категорияи довароне ки дар мусобиқаҳои осиёӣ ҳакамӣ мекунанд мегузашт ва хато накунам дар яке аз бозиҳои лигаи олӣ байни дастаҳои Истиқлол ва Хатлон буд, агар аз хотирам фаромӯш нашуда бошад, дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ вақте ҳисоб бениҳоят калом ба қайд гирифта шуд дар ниҳоят онҷо буданд албатта баъзе аз ҳолатҳои дигаре ки бозам кори доварро зери шубҳа қарор доданд ва дар ниҳояти кор Абдулло Давлатов аз санҷиш нагузашт. ҳоло фурсати навбатӣ барои артишиён. инҷо меафтад футболбоз лек довар иҷозат медиҳад ки бозӣ давом ёбад. ҳуҷуми ҷавобиро мебинем. Ҷулиус Кваси тӯбро аз даст дод. шояд аз ҳад зиёд ба худ эътимод кард. инҷо бошад офсайд аст барои Хуршед Абдуллоев. бори дигар метавонед бубинед. Аҳтам Холбоев ва Жан Гатен бо ҳам мубориза бурданд. ва ин ҳолати қаблие ки буд ана дар ин ҷо, бале, шояд довар қарори дуруст баровард дар ин ҳолат. яъне мо шумо дида истодаем ки бевосита худи Жан Гатен ибтидо футболбози дастаи ҳарифро теда кардааст, баъдан худ афтидааст. онҷо мубориза аз ҳар ду тараф буд, яъне дар натиҷаи муборизаи тарафайн ҳар ду бозигар афтиданд ва ҳуҷуми бозигарони дастаи артиш чӣ тавре мо дидем ба пуррагӣ давом наёфт. мубориза давом дорад. фурсати бисёр ҳам хуб барои футболбозони дастаи артиш ва бубинед ки
чӣ гуна имконияти беҳтаринро онҳо аз даст дода истоданд. бори дигар мебинем ин ҳолатро. Шероз Шарипов ва зарбаи задаи ӯ баланду ноаниқ. баъд аз дақиқаи 60 футболбозони дастаи артиш ҳам дар қисми дуюм имкониятҳои худро пайдо карданд. ва ин танҳо як ё ду имконият набуд, балки бештар аз он. ва дар фосилаи бисёр ками замонӣ, яъне ҳамагӣ 5 дақиқа, хеле натиҷаи хубро бевосита аз дидгоҳи гӯем ҳунарнамоӣ дар майдон ва созмон додани вазъиятҳои хатарнок дар ихтиёр доштанд футболбозони дастаи меҳмон. ин ҳам дар ҳоле аст ки 15 дақиқаи аввали қисми дуюм ба пуррагӣ бо бартарии футболбозони дастаи мизбон сипарӣ шуд. Вайсиддин Сафаров пас дод ба Хуршед Абдуллоев, аммо Абдуллоев имкон надошт ки дар ҳамон ҳолат тӯпро ба даст орад. дар сурати пирӯзӣ дастаи Куктош имкон дорад то ба Истиқлол наздик шавад дар Лигаи Олӣ. Бинандагони гиромӣ, зеро ҳамон тавре ки болотар ишора кардем, Истиқлол 26 имтиёз дорад ва садрнишин аст. Куктош бо 22 имтиёз дар ҷои дуюм. агар комёб шаванд, пас ба Истиқлоли Душанбе наздик мешаванд. Пагоҳ Истиқлол муқобили Эсхата бозӣ мекунад. инҷо ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи артиш, аммо офсайд боз ҳам ба қайд гирифта шуда истодааст аз сӯи довари канорӣ. бори дигар биёед бубинем. дар сурати комёбии дастаи артиш, онҳо ҳам имкон доранд ки дар ҷадвали мусобиқа шумораи имтиёзҳои худро ба 20 расониданд. дар умум ба зинаи панҷум бароянд, ҳам барои артиш ва ҳам барои Куктош ки ибтидои мавсим баъд аз 4 давр бисёр натиҷаҳои бад нишон доданд, тағйиротҳои куллӣ баъдан ба вуҷуд омад. як зарбаи бисёр ҳам хатарнок аз ҷониби Хуршед Тимур Ҷураев ва Абраҳам Одонкор тавраи нет ин вазъиятро бармегардонад. зарбаи бисёр маҳкаму қавӣ аз сӯи Хуршед Тимур Ҷураев. бори дигар мебинем Абраҳам Одонкор аз удаи бартараф кардани ин ҳолат баромад. баъд аз хотимаи 4 даври аввал артиш 4 имтиёз ва Куктош ягон имтиёз надоштанд. аммо баъдан сармураббии дастаи артиш Аҳлиддин Турдиев аз мақомаш барканор карда шуд ва ӯ сармураббии дастаи Куктош баъдан таъин гардид, ки дар Куктош қаблан фаъолият карда буд. Аҳлиддин Турдиев ҳамроҳи Алиҷон Турдиназаров дар соли 2018 дар хотиратон бошад, дар ҳамон мавсими якуми баромади дастаи Куктош дар Лигаи Олӣ онҳо ҷои сеюмро гирифта буданд. он замон баръакс буд. Алиҷон Турдиназаров сармураббӣ буду, Аҳлиддин Турдиев ёвари ӯ. Шероз Шарипов пас медиҳад ба Вайсиддин Сафаров. Тимур Ҷураев идомаи ҳамла тавассути канори чап. Бахтиёр Азимов аз ин ҷо партофти тӯпро равон кард, аммо бенатиҷа. тӯп дар ихтиёри футболбозони дастаи артиш аст. идомаи ҳуҷумро мебинем. Хуршед Абдуллоев ҳангоми пас додан хато мекунад. бисёр гузариши зебо аз ҷониби Сундая Лонжисонг, аммо дар охир омада бубинед ки Бакинде Билонг Ҷерард чӣ гуна пеши ӯро мегирад. ба осонӣ аз Комрони Мирзохон гузашта буд.
Сорбон Ғиёсов дар ин ҳолат акнун тӯбро дар майдон нигоҳ дошта наметавонад ва аз ҳаракатҳои шогирдони худ норозӣ аст Шамсиддин Қосимов. танҳо гуфта намонад ки Шамсиддин Қосимов ба ҳайси мураббӣ дар ҳайати дастаи Кӯктош дар ҳайати дастаи артиш албатта баъд аз хотимаи фаъолияти мураббигии худ кор мекард. ибтидо баъд аз рафтани Аҳлиддин Турдиевро ба ҳайси иҷрокунандаи вазифаи мураббӣ гузоштанд. Баъдан чун натиҷаҳо хуб шуд, ба ӯ эътимод карданд, бовар карданд ва имконият доданд. ҳоло ба ҳайси мураббӣ фаъолияти бисёр назаррас дорад. нафаре ки дар гузашта худ корномаи футболбозиашро маҳз дар ҳайати ҳамин даста сипарӣ кардааст. Султонов ва Василий Сафаров пеширои ӯро мегирад. хуб, чӣ тавре мебинем, боз ҳам ба обнӯшӣ даъват карда мешаванд футболбозони ҳар ду даста. дар қисми дуюм ҳам як дақиқа вақт тибқи суратҷаласаи бозӣ имрӯза муайян шудааст барои обнӯшии футболбозони ҳар ду даста. бо вуҷуди бартарӣ дар 15 дақиқаи аввали қисми дуюм футболбозони дастаи Кӯктош натавонистанд дар ҳамон лаҳзаҳо ҷониби дарвозаи ҳариф тӯбро равон кунанд ва дарвозаи онҳоро рахна намоянд. ҳарчанд имкониятҳо барояшон хеле зиёд буд. барои сундаи алонжисон ду дафъа фурсати беҳтарин, аммо он фурсатҳо аз даст рафт. ва коргардон барои мо шумо дарҳол бо истифода аз фурсат ҳамон лаҳзаҳои хатарноке ки дар қисми дуюм буд пешниҳод мекунанд. бозигарони дастаи артиш ҳам баъд аз дақиқаи 60 фаъол шуданд. дусе имконияти хуби худро пайдо карданд, аммо дар ҷараёни он бахти онҳо ҳам нахандид. ба ин тартиб ҳисоб волок шуда наштааст 0-0. дастаи Кӯктош то имрӯз танҳо як маротиба мусовӣ кардааст дар бозиҳои лигаи олӣ. дар ҳамин мавсим артишиён бошад 5 дафъа. умуман баъд аз омадани Аҳлиддин Турдиев дастаи Кӯктош дар як бозӣ бохт, дар як бозии дигар мусовӣ кард. 7 бозии дигарро бо ғалаба ҷамъбаст карданд шогирдони ӯ. дар моҳи июн бинандагони гиромӣ фикр дорам Аҳлиддин Турдиев яке аз номзадҳои асосӣ баҳри ба даст овардани ҷоизаи беҳтарин мураббии мо ҳам ҳаст. дар ин моҳ аслан бозиҳо чандон зиёд набуд. ибтидои моҳ 3-4 июн, баъдан 24-25 ва 29-30 июн бозиҳо сурат гирифтанд. Ҷулиус Кваси бисёр ҳам ҳамдигар фаҳмии хуби ӯ бо сундаи алонжисон ҳуҷум давом меёбад. паси сари рафтӣ ба канори рост Азизбек Султонов фурсати олӣ зарба ва гол. дар ин ҳолат акнун ҳисоб кушода мешавад. Азизбек Султонов аз имконияти дуюми худ истифода бурда истодааст ва ҳисоб 1-0 бинандагони гиромӣ. чанд дақиқа пештар аз ин ҳам Азизбек Султонов шонси беҳтарин дошт, аммо он ҷо зарбаро хато зада буд ҳамлагари дастаи Кӯктош ва дар ин ҳолат бошад Азизбек Султонов тӯбро ба дарвоза равон мекунад. дар ҳисоби ӯ то ҳамин рақобат 6 гол буд ва акнун шумораи голҳои Азизбек Султонов ба 7 расид ва ӯ дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин
بعد از منوچهر جلیلов و شوکت اوتم سومین نشانزنی بهترین است. عزیزبek سلطانov و شوکت اوتم 7 گلی دارند. منوچهر جلیلov فروشد 9 گل. بار دیگر بتواند ببینید همه کار را جولیوس کواسی با طور عالی انجام داد. در مرکز میدان خیلی هم خوب با توپ پیش اومدن، بعدا اندر یکدیگر بازی کردن با سوندای آلونشیسون و در نهایت کار پس با عزیزبek سلطانov که توسط کنار راست با هجوم پیوست میشد و آزاد بود. خیلی خوب هم دستش رو احساس کرد، پاس داد و انجام بازی گذاری مذکور با گل خاتمه یافت. اکنون فکر دارم باز هم جالبیت در رفت رقابت امروزه زیادتر می شود، زیرا چطور میدونیم دسته کوکتوش باری دویم در هم میتواند ارتشیان را مغلوب کند. آیا ارتش به این چیز لازم شده باشد؟ وقت نشان میدهد. و در همون لحظه که گل زده شد اگر اهمیت داده باشد حتی از موقع خود پیش برآمدن سورابخوجا یوسفوف هم کمک نکرد. قبلا سورابخوجا چند دفعه نجات داده بود، اما این دفعه اندکی با پیش برآمدن او هم هیچ یاری نرسونید برای برطرف کردن وضعیت خطرناک. فاروق کریمов، سلیمان صابیرov بازم سلیمان صابیرov و مجبور است که با قفا پاس دهد. احتم خولبویف پرتافت نوبتی توپ با سوی نتیجه نیست، اما همدستایش در مرکز میدان توپ را به دست آوردند. جولیوس کواسی خیلی مهارتی عالی دارد همین فوتبالباز و فکر دارم شما هم هنر و مهارتی انانی جولیوس کواسی را خیلی خوب میدونید و از اون بخبر هستید. ضد او شطور میبینید خورشید تیمورجوراєв تنها و تنها با قاعده ویرانکنی موفق میشود. تغییرات در حیاتی دسته ارتش از میدان گرفته میشود. شیروز شریپov نیم محافظتگری که با رقم 6 بازی میکرد و با جای او حملهگر اسدبek جورابek زاده به میدان برآمده ایستاده است. باز هم مثل رقابت گذشته در پایان رقابت فوتبالبازان دسته ارتش با 3 حملهگر بازی میکنند. خورشید جورایев، خورشید عبداللهیف، اسدبek جورابek زاده و ژان گاتن در میدان هستند. 3 حملهگر پیوسته اکنون به خط هجوم سفربر میشود از سوی شمس‌الدین قاسیمov. در کرسی بازیگران احتیاطی دسته ارتش حالا دروازه‌بان حسن‌الدین محمدعلی، باز هم یک دروازه‌بان دیگر شهاب‌الدین محمود زاده، دفاعگر کامران ابراهیمov، نیم محافظتگر بیژن نشانبای زاده، حملهگر محیدین سلیمان موحدов باقی ماندند. 2 نفر دیگر الکی به میدان وارد شدند. در کرسی بازیگران احتیاطی دسته کوکتاش باشد اصلا تنها 3 نفر هستند. 2 دفاعگر محمد جان رحمانov و حمید ابراهیمov و یک نیم محافظتگر شریف جانی منصور. و یکی از مشکلی اساسی دسته کوکتاش اصلا این است که در کرسی بازیگران احتیاطی دوم تعدادی به نهایت کمی فوتبالبازان هستند. تا 5 نفر هم بازیگرانی که اجازه داده شده است عوض شوند و به میدان برند در روی خط دیده نمی شود و کوکتاش شاید از کمترین دسته‌ای باشد در لیگ اولی که هیئتش تقریبا عوض نمی شود. جو وضعیت خطرناک است، اما شتر می‌بینیم ابراهام ادونکور توپ را به دست خود میگیرد. بیاید بار دیگر ببینیم. ژان گاتن
партофти тӯбро анҷом дод. Сипас дар мубориза бо дифоъгари дастаи Кӯктош ҳамлагари Артиш ноком шуд ва 7 ба сафар. хело хуб фикр карда буд анани Ҷулиус Кваси, аммо бозигари дастаи ҳариф иҷозат надод ки ин ғояи ӯ амалӣ шавад. зарбаҳо аз масофаи дур он қадар ҳадафманд нестанд дар рафти бозии имрӯза. аксари онҳо хато рафтанд. аз ҷумла зарбаи охирине ки аз сӯи футболбози дастаи Кӯктош буд. тӯб ба Бахтиёр Азимов расида аз майдон баромада истодааст. аз ин рӯ аз назди дарвоза бояд дарвозабон Абраҳам Одонкор тӯбро ба бозӣ дарорад. болотар чун дар мавриди ҳайати эҳтиётии дастаи Кӯктош ҳарф задам, манзур ин буд ки бинандагони гиромӣ имкони пурқувват кардани бозии даста тавассути футболбозони ҳайати эҳтиётӣ нест, аммо дар афзалии таҷришаи тобистона ҳеҷ тавре аз суҳбатҳои сармураббӣ Аҳлиддин Турдиев қаблан маълум шуда буд онҳо мехоҳанд чанде аз футболбозони хубро ба ҳайат ҷалб кунанд ва медонед баъд аз танаффус тибқи нақша аввалин бозие ки дар чемпионат дастаи Кӯктош дорад муқобили Истиқлол аст рӯзи 4 август. фикр дорам дастаи Кӯктош бозам кӯшиш мекунад то бо пешсафи лигаи олӣ ки дар ҳамин майдон бозӣ мекунад як рақобати бисёр тезу тунд ва ҷолибро нишон диҳад. Вайсиддин Сафаров аз вазъияти стандарти партофти тӯбро дидем бо иштироки ӯ, аммо дар идома Абраҳам Одонкор тӯбро ба дасти худ гирифт. қабл аз бозиҳо дар лигаи олӣ ки рӯзҳои 3-4 август муайян шудааст, инҷо ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Кӯктошро мебинем. Дарвозабон хело ҳам хуб аз мавқеи худ берун шуду ба ҳамдастояш кӯмак расонд. Суробхоҷа Юсупов дар рафти бозии имрӯза хело меҳнат кард, хело талош намуд, дар аксари вазъиятҳои хатарнок маҳорати баландтарини худро нишон. Ба истиснои ҳамон ҳолате ки гол шуд дар дақиқаи 74 бозӣ. Макинде Билонг Ҷерард, Вайсиддин Сафаров, бозам довар ишора карда истодааст ки Муҳиддин Одилов дар мубориза бо Хуршед Тимурҷураев фоидаи бозиро вайрон кардааст. Сафаров, Исроил Холов пас ба канори дост. аз инҷо партофти тӯбро мебинем, аммо бенатиҷа. қабл аз бозиҳо дар чемпионат чӣ тавре гуфтам, рӯзҳои 29-30 июл баргузории бозиҳои даври ҳашакниҳоӣ дар ҷоми кишварамон дар назар аст. ҳоло маросими қуръакашӣ ин марҳила сурат нагирифтааст. дар ин марҳила 6 дастаи лигаи якум ва 10 дастаи лигаи олӣ иштирок мекунанд. тибқи нақша бозиҳо дар даври ҳашакниҳоии ҷоми тоҷикистон мисли соли гузашта аз як рақобат иборат аст. мавсимҳои қаблӣ бозиҳои ин марҳила аз бозиҳои рафту баргашт иборат буданд. Хуршед Тимурҷураев дар назди тӯб, зарбаи кунҷӣ, партофти тӯб аз сӯю ва футболбозони Кӯктош ин ҳолатро бартараф карданд. боз як зарбаи дигар, дарвозабон хело хуб бозӣ мекунад. ва нофаҳмӣ ҳам ҳаст байни бозигарони ҳар ду даста. Иззатулло Рӯзиев, дифоъгари марказии дастаи Артиш, дар ин ҳолат каме баҳсҳоро ба вуҷуд овард. маълум мешавад ки дар ҳамин ҳолат ҳангоме ки Асадбек Ҷурабекзода мубориза мебурд барои тӯб бо дарвозабон, андаке аз сӯи ӯ қоидаи бозӣ
дар баробари дарвозабон вайрон шуда буд ва инро ҳамчун ҳуҷум ба дарвозабон маънидод карданд доварон. баъдан нофаҳмӣ байни Абраҳам Одонкор ва Иззатулло Рӯзиев буд. Сипас ба ин низо Аҳтам Холбоев ба ҳайси капитани дастаи Кӯктош ворид шуд ва дар натиҷа дидем ки ин ҳарҷу марҷ ба вуҷуд омад. Сафаров партофти тӯб ба канори рост. Хуршед Абдуллоев гузариши ӯ, аммо Муҳаммад Камол дар ин мубориза боз ҳам муваффақ мешавад. Хуб, се легионери дастаи Кӯктош дар майдон ки аз кишварҳои гуногуни Африқо ҳастанд хело ҳунарнамоии хуб нишон медиҳанд. ҳам Муҳаммад Камол, ҳам Ҷулиус Кваси ва ҳам Сундая Лонжисонг. Аммо ду нафари аввал ба ҳар ҳол фикр дорам беҳтар бозӣ карданд. Муҳаммад Камол дар хати дифоъ ва Анани Ҷулиус Кваси дар маркази майдон. Инҷо имконияти навбатӣ Сундая Лонжисонг дар мубориза бо футболбозе ки ҳамқитъаи ӯ аст ноком мешавад. пас ба марказ Исроил Холов. як паси дигар ба канори рост. аз инҷо акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Артиш давом меёбад. Фаррух Каримов ин вазъиятро бартараф кард. ту ба ихтиёри бозигарони дастаи Артиш боз ҳам бармегардад. Сафаров пас медиҳад ба ҳамдастааш. Асадбек Ҷурабекзода бошад, тӯбро аз даст дод. Комрон Мирзохон партофти ӯ ба канори чап. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Артишро мебинем. фурсат ҳаст. Сафаров на ба ӯ имкони зарбазаниро намедиҳад. боз ҳам Ҷулиус Кваси ва тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи Кӯктош баргашт, аммо танҳо дар маркази майдон зуд футболбозони Кӯктош тӯбро аз даст дода истоданд. фишор бениҳоят зиёд аст аз сӯи футболбозони дастаи Артиш. вазъияти хатарнок ба вуҷуд меояд ва дарвозабон Абраҳам Одонкор ин ҳолатро акнун бартараф мекунад. бори дигар метавонед бубинед ҳуҷуми охирини футболбозони дастаи Артишро. офсайд набуд ва дар ниҳояти кор чӣ тавре мо шумо дида истодаем. Абраҳам Одонкор ба пуррагӣ ин ҳолатро бартараф мекунад. Аҳтам Холбоев ҷузат намедиҳад ки футболбозони дастаи Артиш наздиктар оянд ба ҷаримагоҳ. Иззатулло Рӯзиев Билонг Ҷерард пас медиҳад ба Рӯзиев. ба Кинде Билонг партофти тӯб ба сӯи ӯ ба канори рост. партофти диагоналии тӯб буд. мехоҳад ки маҳз аз сӯи ҳамин канон ҳамдастааш ҳуҷумро давом диҳанд. Хуршед Абдуллоев ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва тӯб бо ҳамин аз майдон берун мешавад. 1 дақиқаи дигар вақти асосӣ боқӣ монд. ҳисоб 1-0. Кӯктош дар ҷараёни бозии навбатӣ боз ҳам зидди дастаи Артиш дар ҳисоб пешсаф аст. аслан натиҷаи бозии гузаштаро барои шумо ёдовар шудам. дар дақиқаи 95-уми бозӣ аз пеналти Алишер Шукуров тавониста буд ки голи ғалабаовари дастаи Кӯктошро ба ҳадаф расонад. имрӯз аллакай дар дақиқаи 74-ум Кӯктош ба задани голи ягонаи худ дар рафти ҳамин бозӣ даст ёфт. дар бозии гузашта зидди дастаи Артиш сармураббии дастаи Кӯктош ягон касро иваз накарда буд. яъне 11 футболбози ҳайати асосӣ аз аввал то ба охир бетанаффус бозӣ карданд. ба назарам имрӯз ҳам ҳамин гуна мешавад. зеро чӣ тавре гуфтем Алишер Шукуров бо сабаби доштани кортҳои барзиёди зард дар бозӣ иштирок намекунад ва се нафар футболбози дигаре ки ҳастанд дар ҳамин гуна дақиқаҳо ва дар ҳамин гуна лаҳзаҳо ба майдон баровардани онҳо бо сабаби камтаҷрибагиашон шояд
ба рафти бозӣ даста андаке халал ҳам ворид намояд. вақти асосӣ дар қисми якум дар вақти бозӣ ба фураги якум хотима меёбад ва 4 дақиқа вақт илова мешавад бинандагони гиром. вақти асосӣ дар умум дар рафти бозии имрӯза ба ин тартиб ҳоло ҷамъбаст шуд, 4 дақиқа вақт илова карда шуд. бозигарони дастаи артиш барои наҷот додани худ аз бохт 4 дақиқа вақт доранд. дар навбати худ Куктош 4 дақиқаи дигар бояд сабр кунад то ин ки 3 имтиёзи навбатӣ бисёр ҳам муҳимро дар бозӣ бар муқобили дастае ки баробари онҳо дар майдон ҳунарнамоӣ карда истодааст соҳиб шавад. дар ин мубориза ҳамон тавре ки мебинем зидди Жангатен дифоъгари дастаи мизбон қоидаи бозиро вайрон кард. фурсати хуберо ҳам мумкин аст футболбозони дастаи артиш ба вуҷуд оранд. боз як рисоли дигар ҳоло ҳам ҳуҷум давом меёбад. зарбаи бисёр ҳам хатарнок ва бубинед ки Абраҳам Одонкор чӣ гуна ин зарбаи Бахтиёр Азимовро бартараф мекунад. бисёр ҳам имконияти хуб буд. зарбаи задаи Бахтиёр Азимов ва дарвозабон Абраҳам Одонкор ин зарбаро баргардонд. аксилҳуҷуми бисёр хуберо дастаи Куктош метавонад ташкил кунад. фурсати олӣ Собирҷон Холматов бо тӯб тавассути канори чап. ҳуҷум давом дорад. андаке суръаташ коҳиш ёфт, вале ба ҳар ҳол шонс буд то ин ки голи дуюм зада шавад. Азизбек Султонов бошад каме баландтар тӯбро равон кард. як зарбаи дақиқи ӯ метавонист нуқтаи ниҳоии ин бозиро гузорад. боз як партофти дигар. бо тӯб футболбозони дастаи Куктош ҳастанд. Билонг Ҷерард дар мубориза бо Сундай Алонжисон муваффақ аст. Иззатулло Рӯзиев, Вайсиддин Сафаров. имконият то рафт кам боқӣ мемонад барои дастаи артиш. Жангатен тӯбро нигоҳ медорад, аммо иҷозат надод Муҳаммад Камол то ин ки ӯ ба канори рост пас яд. ба ҳар ҳол тӯб ба канори рост расонида шуд. Хуршед Абдуллоев аз ин ҷо партофти тӯб ба сӯи ӯ ва ин вазъият ҳам бартараф мешавад. Сулаймон Собиров ду дафъа дар мубориза бо Хуршед Абдуллоев ноком шуд, вале то ба охир бубинед чӣ гуна мубориза бурда истодааст. ва доварчӣ ишора мекунад. бозӣ бо даст буд аз сӯи Сулаймон Собиров. хело хаста шудааст Сулаймон. дигар қувваву мадор ҳам надорад дифоъгари канории дастаи Куктош, аммо дар ҳамин мубориза то ба охир талош кард. бо ҳамин охирин гӯем лаҳзаҳои бозӣ ҷараён дорад бинандагони гиромӣ. ба исло интрига ё ҷолибияту ҷаззобият дар бозӣ нигоҳ дошта мешавад. боз ҳам ҳамон дақиқаи 95 фаро расида истодааст. дақиқае ки дар бозии гузашта дар он пеналти зада шуд. оё дақиқаи 95 дар бозии имрӯза ҳам тақдирсоз мешавад ё на? тӯб ба бозӣ дароварда шуд. зарбаи аввал натиҷа надод. мубориза давом дорад. футболбозони дастаи артиш хело ҳам талош мекунанд ва чӣ ишора мешавад? на, зарбаи кунҷӣ нест, балки ба маркази майдон ишора карда истодааст довари марказ Абдулло Давлатов ва ба соати худ ишора карда ба дарвозабон Сурофуҷа Юсупов ки дар ҳамин лаҳза дар дохили ҷаримагоҳ буд мефаҳмонад ки вақт аллакай хотима ёфтааст. аз ҷумла дақиқаҳои иловагиро
ҳам дар назар дошт довари марказ. Бо ҳамин бинандагони гиромӣ бозии навбатии дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва Куктош хотима меёбад. Мисли рақобати якум куктошиён тавонистанд дар ин бозӣ ҳам зафар ёбанд ва мисли бозии гузашта бо ҳисоби минималӣ 1-0 онҳо дар ин набард пирӯз мешаванд. Бо ҳамин ҳоло Куктош бо ба даст овардани 25 гол дар ҷадвали мусобиқа акнун ба ҷои дуюм мебарад ва бахтараш мавқеи дуюми худро дар ҷадвал боз ҳам мустаҳкам мекунад. бисёр спос мекунам ки тӯли муддат моро ҳамроҳӣ кардед. дар назди микрофон шораи парвизи маҳмадамин буд. гурӯҳи бузурги ҳамкасбонам аз шабакаи телевизионии варзиш гузориши мазкурро аз варзишгоҳи нефтяники ноҳияи рӯдакӣ таҳти роҳбарии коргардон Фирӯз Бахтибеков ва ёвари ӯ Комрон Нуриён пешниҳоди шумо кардам. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр бинандагони гиромӣ.